ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجوی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که مرد 34 ساله ساکن جماعت دهاتی چیلگزی شهر اسفره در منزل استقامتی با امکش مناقشه نموده او را توقیف کرده است که در نتیجه جبریده هنگام انتقال دادن به بیمارخانه به هلاکت رسیده است. تفصیلات بیشتر در گزارش همکارمون اکبر شریفی. дар шӯъбаи яке вазорати корҳои дохилии шаҳри Исфара ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифтанд. Шаҳрванд Асроров Баҳрониддин Бақоевич соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти чилгазии шаҳри Исфара дар содир намудани ҷинояти махсан вазнин, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг гумонбар дониста мешавад. Аниқтараш дар пайи муноқиша амаки худ Тоҳирхоҷа Асрорович 41 соларо зада аз пой афтонидааст ки оқибат баъди 6 рӯзи дар бистари беморӣ будан ба ҳалокат мерасад. дар ҳафти тафтишоти пешки паррандаи ҷиноятӣ муайян карда шуд ки гумонбаршуда Асроров Баҳрониддин Бақоевич сараввал бо падараш Асроров Баҳоғуҷа дар дохили ҳавлии истиқоматашон моҷиро ва ҷанҷол мегӯяд ки ба ин моҷиро ва ҷанҷоли онҳо амаки номбурда яъне марҳум Асроров Тоҳирхоҷа омада ҳамроҳ мешавад. дар натиҷа гумонбаршуда ба воситаи дасташ як маротиба ба қисмати пешонии марҳум амакаш Асрор Тоҳирхоҷа зарба мезанад ки охирон аз пой афтида ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мебардорад. баъдан дар натиҷаи ҷароҳати бардоштааш дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара пас аз гузаштани 6 рӯз ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 27 май тахминан соати 20:30 дақиқа дар кӯчаи боғдории ҷамоати деҳоти чилгазӣ манзили истиқоматии гумонбаршуда Асроров рух додааст. аввал байни онҳо муноқишаи лафзӣ сурат гирифта дар идома ба истифодаи қувваи ҷисмонӣ меанҷомад. як зарбаи ногаҳонӣ ба зиндагии оилаи Асроровҳо ранги дигар бахшид. муноқиша замоне сурат гирифтааст ки ҷабрида ба хотири муросоандозии ҷиян бо падар бо даъвати бародараш ба хонаи онҳо меояд. دادم کوچه برسودم گرفته آمدن و هیچی نگفته به اکاکوکتی گیتوندم من سلام علیکم میونه اکامندم یا دوتا زدن خیر من آوردم تو خانه در رفتم و یا گیتن این خانه دراندم سونه ما امکم آمدن و یا اون نصیحت کردن اون گپ زدن که یک بار شما را زدن سر کردن آدم همه آمدن خوری کردن من برو خوری بردم کنم دیگه وقت میوندن خیلی نمیکردن و یارم در حالت مست بودن مست بودم ҳарчанд ҷабрида саривақт ба беморхона бистарӣ шуда бошад ҳам баъди 6 рӯз ба ҳалокат мерасад. риоя нагаштани муносибатҳои оилавии узви як хонавода боиси марги маҷбурӣ гардид ки хело дарднок аст. нисбати гумонбаршуда барои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятии оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. кирдори содиршуда дар баробари доғи ҷиноятӣ овардан Баҳрониддин Асроровро ҳамчун ба ҳалокат расонандаи амак дар ҷомеа сархам намуд.